салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилооти хабар аз телевизиони Баҳористон. сархати барнома чунин аст. ҷалби кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ дар ноҳияи Рашт. дунёи бачаҳо муаррифии китоби навбатӣ барои кӯдакону наврасон. маҳфили адабӣ атрофи фаъолияти эҷодии Зиёдулло Шаҳидӣ. шарҳи хабарҳо. ба хотири табодули таҷриба, ҷоннок намудани фаъолият ва хизматрасонии бенуқсон ба мусофирон, ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр бо иштироки шарикони рушд ва намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии сатҳи байналмилалӣ нишасти матбуотиро доир намуд. ин чорабини судманд дар пойтахти кишвар сурат гирифт. дар шаҳри Душанбе нишасти матбуотии роҳбарони ширкатҳои ҳавопаймоии Осиёи Марказӣ оид ба масоили рушди авиатсия дар минтақа баргузор гардид. дар ин чорабинӣ роҳбарони ширкатҳои ҳавопаймоӣ аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва Узбекистон ширкат намуда атрофи камбудиҳои ҷойдошта дар самти парвози ҳавопаймоҳо мулоҳиза намуданд. гуфта шуд, ки ин якумин ҷаласаи байналмилалии ширкатҳои ҳавопаймоии Осиёи Марказӣ мебошад, ки дар шаҳри Душанбе доир гардида истодааст. ҳамзамон иштирокдорон ҳадафи асосии чорабинии мазкурро омӯзиши он монеаҳо ва камбудиҳое, ки дар рушди соҳа аст, бартараф намудан ва инчунин таъмин намудани бехатарии парвозҳо ва беҳтар шудани вазъи хизматрасонӣ дар ширкатҳои ҳавопаймоии ватанӣ арзёбӣ карданд. инчунин зикр гардид, ки нишасти мазкур заминаи мусоиди муаррифии ширкатҳои ҳавопаймоии тоҷик ба ҷаҳониён буда, ба ин васила мо имкон пайдо менамоем, ки ҳамкориро бо дигар давлатҳо дар самти парвозҳо ва интиқоли мусофирон боз ҳам зиёд намоем. лозим ба зикр аст, ки дар ин нишаст бештар саволҳои намояндагони васоити ахбори омма диққати ҳозиринро ба худ ҷалб намуд. ёдовар мешавем, ки ҷамъомади мазкур бо музокироти ширкатдорон хотима ёфт. дар ноҳияи Рашт ду муассисаи томактабӣ амал мекунад ва дар онҳо кӯдакон ба тарбия фаро гирифта шуда ба мактаб омода мешаванд. кӯдакистони рақами якум дорои 4 гурӯҳ мебошад. мавлон Мирзоев мавзӯъро пурра мекунад. муассисаи томактаби рақами якум дар маркази шаҳраки ғарби ноҳияи Рашт маскан гирифта, он дар 4 гурӯҳ 100 кӯдакро ба таълим фаро гирифтааст. машғулиятҳо дар муассисаи томактабӣ аз рӯи барномаҳои таълимии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда мешаванд. мураббиҳо мекӯшанд, ки дар ҷараёни машғулиятҳо аз усули тарзҳои муосири таълим истифода намуда кӯдаконро ҳамаҷониба барои ба мактаб рафтан омода созанд. аз ин рӯ онҳо зиёдтар диққати хонандагонро ба баён намудани афсонаҳои гуногуни мазмуни тарбиявӣ дошта, инчунин шеъру таронаҳо дар мавзӯъҳои ватандӯстона, меҳри модар, дӯстию рафоқат, сулҳу ваҳдат ва зебогиҳои Тоҷикистон эҷод гардида ҷалб намоянд. مادرم نان میپزد کلان کلان میپزد بوی یکی نان میرسد راحت جان میرسد. باید قید نمود که تربیتگرندگان مؤسسه مذکور در مشغولیت‌ها فعالانه شرکت می‌ورزند. از منبری بلند با غیرت دوچار از تحریک سخن میگوید اون سخن پیشوای ملتم همشان و شهرتم. شهر دوشنبه شهر جوان است با عطر گلاب حسن جهان است. یادآور میشم که اهلی کارمندان مؤسسه تاماکتبی رقمی یکمی ناحیه رشت منبع نیز از نظام واسطه‌های معاصر تعلیم و تربیت ثمراناک استفاده کرده در تشکل تفکر نسل نورس و نتیجه های نظررس نائل می‌گردند. китоби тозанашри Гулчера Муҳаммадиева бо номи Дунёи бачаҳо дар китобхонаи давлатии бачагонаи ҷумҳуриявӣ ба номи Мирсаид Миршакар муаррифӣ карда шуд. дар ҷамъомад аз ин адабиёти пурғанова дӯстдорони китоб ғизои маънавӣ гирифтанд. муфассал дар сюжети таҳия гардида. дар чорабинии мазкур шоирон ва нависандаҳои бачаҳо иштирок намуда атрофи фаъолияти пурсамари Гулчера Муҳаммадиева андешаҳои худро баён доштанд. гуфта шуд, ки мавсуф давоми фаъолияти эҷодии худ барои хонандагон ва дӯстдорони китоб асарҳои мухталиф аз қабили Як шаб, Қасоси зан, Бӯи модарон, Афсонаи товус, Ору ва Шоҳпарак ва дигар асарҳои шавқоварро эҷод намудааст. китоби навбатии Гулчера Муҳаммадиева Дунёи бачаҳо ном гирифта, дар ин китоб мавсуф хостааст ба бачаҳои хурдсол ба василаи ҳикояву афсона ва панду масалҳо дарси одобу ахлоқ ва инсондӯстиро омӯзонад. барои он ки
ба бача нависӣ бояд бача шудан лозим ва бо набираҳоям маслиҳатҳо кардам ки шумо мехоҳед дар бораи чӣ донед. онҳо гуфтанд ки мо мехоҳем дар бораи санҷоб донем ки барои чӣ заргӯш тарсончак аст, мо мехоҳем ки донем ки моҳӣ чаро дар об зиндагӣ мекунад. барои ҳамин ман барах гардон кардам калла ва димнаро, баҳористони ҷомиро, масъалаҳои Криловро хондам ва баъд ба навиштани ҳамин китоб оғоз кардам. бояд гуфт ки дар ин ҷамъ омад мактаббачагони синфҳои ибтидоии литсеи донишкадаи соҳибкорӣ ва хизмат аз ашъори ин адиб афсонаву ҳикояҳои ҷолиб ва шавқоварро ки хусусияти тарбиявӣ доштанд пешниҳод намуданд. ман аз асарҳои Гулчеҳра Муҳаммадиева якчанд афсонаҳои хеле шавқовар хондам. онҳо ба ман хеле писанд омаданд. ман аз онҳо якто ки бо номи Хорпушт ва Санҷобак буд ба ман бисёр маъқул омад. дар он ҳикоят дар бораи дӯстиву рафоқат ҳикоят мерафт. ман мехоҳам ин хел ҳикояҳоро бисёр хонам ва дониши худро мустаҳкам гардонам. мавриди қайд аст ки имрӯзҳо аз ҷониби адибони бачагона асарҳои пурмазмун ва таблиғкунандаи арзишҳои волои милливу умумибашарӣ ки барои тарбияи кӯдакону наврасон муҳим аст рӯи чоп омада истоданд. китоби дунёи бачаҳо низ аз қабили асарҳоест ки дар дили кӯдакону наврасон нақш баста он пайваста мутолиа мегардад. дар мактаб-интернати миёнаи махсуси ҷумҳуриявӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ консерти академӣ сурат гирифт. дар ин тадбири фарҳангӣ ҳозирин мавриди фаъолияти пурсамари оҳангсоз Зиёдулло Шаҳидӣ сухан гуфта аз эҷодиёти мавсуф ва сеҳ истифода намуданд. шарҳи ҳамкорони мо дар ин раванд. нахуст дар тадбир тавассути монитор порчаҳо аз ҳаёту фаъолияти эҷодии оҳангсоз Зиёдулло Шаҳидӣ нишон дода шуд. қайд гардид ки мавсуф дар тӯли ҳаёти пурсамари худ ба зиёда аз 300 суруд ва достон оҳанг бастааст ки то имрӯз онҳо дар дили мардум нақш баставу пайваста суруда мешаванд. тавре масъулин иброз доштанд асарҳои муҳаббат, сулҳ, хонаи мо ва дигарон аз қабили он сурудаҳое ҳастанд ки ба эҷоди мавсуф бастагии зич дорад. бояд қайд намуд ки оҳангсоз Зиёдулло Шаҳидӣ дар рушди санъату мусиқии кишвари мо нақши барҷаста гузошта аллакай дар ин соҳа шогирдони зиёдро ба камол расондааст ки айни замон онҳо идомадиҳандаи роҳи санъату мусиқӣ мебошанд. мавсуф аз ҷумлаи аввалин нафароне буд ки мусиқии миллии тоҷикиро бо созу навои симфонии аврупоӣ омезиш дод. нахустин асари калонҳаҷми ӯ операи Комде ва Мадан мебошад ки барояш шӯҳрати ҷаҳонӣ овард. яке аз чунин шахсоне ки намунаҳои беҳтарин ва зеботарини мусиқии мардуми тоҷикро дар ботин ва қалби худ ҷо намуда сипас онро бо он омӯзиши мусиқии ҷаҳонӣ ва он дониши малакаҳое ки аз омӯзиши мусиқии ҷаҳонӣ гирифта омезиш дода бо як истеъдоди фавқулода ва худодод онро сайқал ва суфта намуда бо як услубу сабки тоза ба аҳли ҷаҳон пешниҳод намуд ва аҳли ҷаҳон онро қабул кард. яъне ки гуфтан лозим аст ки ба ӯ муяссар гашт ки онро ба ҷаҳониён муаррифӣ кунад. яъне ки он заррачаҳои мусиқии аз дил баромадаи тоҷиконаи худро ба аҳли дунё яъне пешниҳод кунад. ин артисти халқи Тоҷикистон лауреати ҷоизаи ба номи Абу Абдуллои Рудакӣ, композитори маъруфи тоҷик Зиёдулло Муқаддасович Шаҳидӣ мебошад. бояд гуфт ки дар ин барномаи рангини консертӣ хонандагони мактаби интернати миёнаи махсуси мусиқии ҷумҳуриявӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ ширкати фаъолона намуда бо ҳамроҳии омӯзгорони соҳа бештари асарҳои мавсуфро иҷро намуданд. тавре маълум гардид дар ин ҷамъомад асари хонаи мо, муҳаббат, рондо ва дигарон бо маҳорати баланди навозандагӣ пешниҳоди аҳли нишаст карда шуд. ёдовар мешавем ки ба роҳ мондани чунин чорабиниҳои фарҳангӣ барои наврасон саривақтӣ буда онҳоро водор мекунад то ба эҷодиёти бузургон рӯй оваранд. ҷоми ҷаҳон дар ҷумҳурии Озарбойҷон оид ба як ҳарбаи шарқӣ ба ду варзишгари тоҷик аз ноҳияи шаҳри Туз даст дод то сазовори медали нуқра ва биринҷӣ гарданд. тафсилоти бештар дар сюжаи омода гардида. чуноне арз кардем ба ҳайати мунтахаби наврасони кишвар оид ба карате Киёкушинкай варзишгарон аз ноҳияи шаҳри Туз низ шомил буд ва шарафи варзиши тоҷикро дар вазни аз ҳама хурд маҳз аз ноҳияи зикршуда муаррифӣ кард. ин варзишгари хурдсол Фирӯзбек Сариев мебошад. Фирӯзбек 5 сол дорад
ба ин хурдсолиаш нигоҳ накарда сараввал дар мусобиқаҳои дохил баъдан дар сабқати бурунмарзӣ аз худ таъссуроти хуб боқӣ гузоштааст. илова бар ин вай дар сабқати бози шаҳри ҳисор дар вазни хеш шаҳди пирӯзиро чашид. аммо сатҳи ҷоми ҷаҳон дар шаҳри боку аз мусобиқаҳои қаблияш ба куллӣ фарқ мекард. новобаста ба ин дар майдони мардони майдондорон худро ба таври аъло нишон дод. дар чемпионати ҷаҳон ман 3 каса задам тои тума гирифта. дигар намоянда аз ноҳияи шаҳри Туз Расул Ҳусейнов мебошад. Расул ҳам ба амсоли Фирӯзбек дар чандин мусобиқаҳои дохил фаъолона ширкат варзидааст, вале сабқати ҷоми ҷаҳон дар фаъолияти варзишгариаш маротибаи аввал рух додааст. Номбурда қоидаи Киёкушинкайро аз мураббии ҷавон пайрави шаҳкор омӯхтааст. аз ин рӯ муваффақияти хешро қабл аз ҳама дар меҳнату машаққати беандозаи устодаш нисбат медиҳад. дар ҷоми ҷаҳон сазовар ҷойсоим гардидам, парчами Тоҷикистонро баланд бардоштам. ду алифи ман аз Озарбойҷон буд, дуюмаш аз Россия буд. тавре маълум аст, нави якарбаи шарқӣ дар ноҳияи дурдасти шаҳри Туз нав таъсис аст ва дар ташкили ин нави якарба саҳми Ҳикматло Кароматов ва мураббии ҷавон пайрави шаҳкор назар аст мебошад. ба гуфти мураббии ҷавон дар ноҳия таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасо хело зиёд аст. шароитҳо барои гузарондани ҳамошиҳои варзишӣ низ мусоид аст. дар ҷоми ҷаҳон бошад беш аз 350 варзишгар ширкат варзид. дар пеш ки дар таърихи 18-19 май ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон чемпионати ҷумҳурии Ӯзбекистон оид ба карате Киёкушинкай баргузор мегардад ва мо бо ҳамроҳи шогирдоям дар ин мусобиқа иштирок хоҳем кард. мураббии ҷавон дар оянда умед дорад ки сафи шогирдонашро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта бештар намояд. мақсаду мароми ягонааш аз ноҳияи шаҳри Туз тарбият кардани чемпионҳои ҷаҳон дар риштаи Киёкушинкай мебошад. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонии ноҳияи Рашт фориғ аз дарс ба маҳфилҳои амалкунандаи маркази таҳсилоти иловагӣ назди шӯъбаи маорифи ноҳияи мазкур фаро гирифта шуданд. мактаббачагон ба маҳфили дилхоҳашон аъзо шуда машғулият мегузоранд. ҳамзамон аксари маҳфилҳои ин муассиса дар назди таълимгоҳҳо ба роҳ монда шудааст. идомаи матлаб дар сюжети таҳия гардида. дар ноҳияи Рашт низ маркази таҳсилоти иловагӣ амал карда он хонандагонро барои касбомӯзӣ ва аз худ намудани фанҳои мухталиф ҷалб менамояд. мавриди қайд аст ки аксари маҳфилҳои маркази мазкур дар назди таълимгоҳҳои ҳудуди ноҳия амал карда хонандагонро ба машғулиятҳои мухталиф фаро гирифтаанд. аз ҷумла дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами дуюми ноҳияи Рашт маҳфили шоҳмот ва тенниси рӯймиз фаъолият мекунад ки дар онҳо хонандагон фориғ аз дарс дар ду баст ширкат меварзанд. хонанда Додархӯҷаи Шодихӯҷа узви фаъоли маҳфили шомон маҳсуб ёфта мақсад дорад ки маҳорати худро сайқал дода дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намояд. муддати 4 сол аст ки ман аъзои маҳфили шоҳмот гардидам ва ба маркази ноҳия рафта дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол кардам ва ман ба шаҳри Душанбе рафта ва мақсад дорам ки ҷои намоёнро ишғол намоям. айни замон дар маркази таҳсилоти иловагии назди шӯъбаи маорифи ноҳияи Рашт 10 маҳфил амал карда онҳо зиёда аз 40 хонандаро дар худ ҷалб намуданд. маҳфилҳои мо аз рӯи низомномаи маркази ҷумҳуриявӣ муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ дар ду баст фаъолият мекунанд ки дар як рӯз 4 соатро ташкил мекунанд ва дар як ҳафта 16 соати академиро ташкил мекунанд ва дар худи марказ 5 маҳфил фаъолият мекунанд ва 5 маҳфили дигар базавӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ ташкил карда шудаанд. масъулини маркази мазкур тасмим гирифтанд ки барои ҷалби бештари хонандагон ба касбомӯзӣ ҳунаромӯзӣ ва омӯхтани забонҳои хориҷӣ инчунин иштироки толибилмон дар узмуни олимпиадаҳо ҳамкориро ба роҳбарони муассисаҳои таълимӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда дар ин самт ба пешравиҳо ноил гарданд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷолибу диданиро аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.